ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастен. Видеои ман иҷа аз бегаҳи рӯза шавбига меша. Шавҳарам ай кор омадан, ҳамта дача рафтан, ай дача майдача айда овардан, анай хеле мева овардан, ами хеле рости ман якум бошид мебинам. Дар берно ҳаст амҷое ки ёзе берим площадка чӣ мерем ҳаст ами хеле. Як бор мазаша чашем та ранги тунчай. Анаи ранги малина мазаш барои компота хушрувак, камта тирша мазаш ранги малина. И ҳами қабат айнаи инайра вайка дасари ами пур буд. Гирифтем шуштум, кӯдако хӯрдан, ами қаш зиёд кардак. Немешо мазаш хушру и ширина, и сирхакош, тиршака. Ана бод иқа будринг овардай. Дай пакет севу нок овардагиам. Ана инда гул овардай. Дабри олмундумушки вайкна, решакна, бушмунда наму гула. Дарам глисад барка. Медина, шхигли хушрувака. Ваки нағз мебинам, гиҷое ки вайкарам гул мебиёрам. Ина инора метунам кабачока ё ки кабачок меган, чиш меган, ё кадуи савзак боша. Кадоме ки дона да комментария нависа ки ино чиян. Неҷака будринга, помидор камтар. Салони мекунишам, будринга бисёр оварда. Помидорка. Озин ростам. Ин пакет дигаришам будринг дора. Хром. Баргои укроп барои салони. Ишам будринга. کمی خود را نگویم کم وطن دارم منم داراترین آدم وطن دارم کمی خود را نگویم کم وطن دارم Таре бардакор оварда, рости намедонам баргои чӣ боша. Барои дреси салёнира буш мекаша. Буш бисёр бӯи хушро, як намуд бу метия. Ана укропурам савз шида гиридиам, шинда оварда. Барои салони хремам оварда. Ами хеле дар пеши дому ҳаста рости ман мегӯм мақсад хрем аста ё неста гуфта хушро намедонам. Чархашро нашидам, ки дар пеши дому ами хеле бисёр ай. Ин ҳамин намуд бисёр дар пеши дому. Насиб иншоалло тага салони мекунем. Модингдому да таямтария шикши. Кадомеш ин хеле зарда яташ. Яда тариган хали бай бурмат иношо намекунам, иношо мегирам ҷудо мекунам. Намо ё шактаракои соста маҳкам мекунам. банка селитра достам. Вақти ман даги салони намекунам, мехаридам. Фақат кампаш шакаровак и зирабой маҳкам мекунам. Салатот ҳамо селитро ба анкора гуфтам мепартом. Бой қайсорум гуфтам хаби будринг маҳкам кунам. Баъд ризо шудан шавҳарам рафтан айдача гирифтан оварданам инора барои маҳкам кунӣ. Насиб майда маҳкам мекунем.
ин айҷада дӯстони азиз бодрингора сарошуна ва қибошуна гирифтам, дар об тар кардам. Бояд ки чунин 2 соат дар об тар кардагӣ бестан. хак чихлехтун медонед даиҷа карсунои ранги Тоҷикистон нест ки ҳамаша дар як карсон тар кунӣ. ватан бахдош дигар Тоҷикистон ки чизои калон карсону вай дорӣ ҳамаша якҷо тар мекунӣ. ана чизое ки майда аст қаша дайни дег тар кардам, қаша дар сатили, қаша дайни пластмас тар кардам. ана иҷа чеснок, лавлои риз, не алафои бегаи овардагиёра шуштам. укропаи хрема инаи я намуд бу дора ранги лимон тай бош бӯи хушрӯ дора. чизо ма тиёр кардам. боз нав тар кардам бодрингора 1-2 соат биса кришкомам бировардам. насиб ва сар мекунӣ маҳкам кунира. ман ягон бор худам тоқа маҳкам кардагӣ нестам. дар Тоҷикистон қати хуштоманам дар хона хуштоманам мекардем. ман тиёр мекардам дар ёд мондагӣ нест, барои ки чанд сол ман дар иҷаам қариб 8 сол 9 сол меша ман дига кора накардам. якум боши худам тоқа салёнӣ мекунам. ана насиб иншолло худо соз биёр напаран. бодринг бо нозуктара салёниш. оли бо шакар, намак, уксуз ва ёш неста. оли вайрам тиёр мекунем. хай ино пакададри об бистан 1-2 соат. я 9 та банкаи 3 литра дорам. ман ҳам 3 литра ният дорам ки ами салонишо кунам. хай ҳозир аминёра мекунам. 2-3 рӯз нигаҳ мекунам ки агар ягон чи нашав напара соз беста бо насиб бо мехарам бодринг ё ки рафта айдача мебиёрам бо давомша мекунам. ин айҷада ман ак бодрингом дри овда истодам. ов ҷӯшон лесам банкора парда. ман инаи тункара барои слизавати банка гирифтам. размери и ягон пасуда нест дафнози дар ҳамин майда мондам. дар параш мемоя банкаи дигара ки монд 3 литра калон ки аст дар бараш ҷо намешавад. анча ов ҷӯшон лесам барои дри банкоҳо. ино уже тиёранд. ҳозир вай тиёр мекунам. касролу парада айсев ноки свежи кампо тайёр кардам. қалафир там медозам. и қалафиртои хидмат дар хона дар қити усол агар подписчикои пешина ба филм медонад усол дар қитиё ман қалафирт мекардам. зиёдиша қамонагиам қитиазе аст ки ҳар як банка дар яктаи дутаи партон тез заки шурӯъ мешавад. ман 1-2 сол пеш волгоград рафта гирдам хонаи амакиём. баъд амаким салёнӣ мекунад ва ҳар сол сезони бодринга як банкаи 3 литра тайёр кард дод. ин свежи даҳнаки пластмасӣ зада бу 15 рӯз пас ё 20 рӯз пас амихелида бӯй карда мисол бихӯрем гуфт тиёр меша. дар дарунаш ду тамтари қалафур партоф овардам хона хай истод. баъд ҳамун рӯзу соат шомат бӯй кардам худем ҳамқа теззаки хушрӯъ ки ҳамамда маҳқул шид. ба ҳамин хотир маззаи авайда ман қалафут хуш мекунам. وطن دارم وطن دارم منم داراترین آدم وطن دارم وطن دارم کمی خود را نگویم کم وطن دارم وطن دارم وطن دارم وطن دارم ننالم از گران باری نپرسم از کسی یاری نگیرم قامتم را خم وطن دارم وطن دارم نگیرم قامتم را خم وطن دارم وطن دارم ندانم وقتی بیماری به
بجز مهری وطن داری ندانم وقتی بیماری بجز مهری وطن داری بدردی جانی خود مرهم وطن دارم وطن دارم بدردی جانی خود مرهم وطن دارم وطن دارم وطن دارم وطن دارم Ana işte o şomadagi mirezim. Ama şimdi o şomadagi pırmekni mesa to xanık şidanşa ba ovşa ba alish mekin bu davomşa tamosho kune. Yakın burak çi meymada boşa namidonam. Inşallah ki söz miya. Nima bankomu ovrextam. Banko şidan şidan ovoş. Ozi ay sarda mi kastrol merezim. Bu yak sarga mecuşa. Bu pırmekni bankara ba mahkamş mekni. وطن دارم وطن دارم کمی خود را نگویم کم وطن دارم وطن دارم منم دارد Ana icada man namakı şakarşa merezam. Namak kava da 3 litre 3 qo'shiq ده قشق شکر ده شکر کمتر مرچی کلوله شکره یکتا دوتا وطن دارم منم داراترین آدم وطن دارم وطن دارم کمی خود را نگویم کم وطن دارم وطن دارم وطن دارم وطن دارم banko mahkam karım hafta 3 litre shidak hafta 3 litre shid ozak mepechunumush yak duruz ham tamesta niki kamtar banka mahkam kanakım yo IB vibe yo IB banka ki adı bankara lavsha tarishid khoid meshkanako kamtar lizvoy layu bankaram tarishidan niki namidonam ka khudo نپران قرار بستن بو بهتر میشه دوستان عزیز اینجا در من پرا کلینیک رفتم برای واکسینه دیومشا یکمشا گرفته بودم یا 3 هفته پیش بود دیومشا گرفتنی رفتم خونه برآمدم تازه نگاه کردم واسه بارون نبود на кучада бромада рафтисам майда майда борон задайса ку сахнакна хуба то рафтан гаштан омадани мана якам карат ваксина кардам қати шавҳарам рафтам
тарс кардам ки чӣ мешам гуфта ки уқа ва вой мара нест ана дiyum бораша ман худам тоқа рафтесам ки намедонам худо ки чӣ кор накунам сахт метарсам ҳамин духтур сахт метарсам баъзеҳо мегӯянд ки вай мекунем сразу касал шудем мега баъди дiyuma задан ки намедонам чӣ гап меша таваккал ба худо мерем бо мебинем чӣ гап меша бо сёмка мекунем давом ша Это же написано. Вот. Ну, мне ничего не сказали. Что не сказали? Нема вакцина кардам. Гуфтам ки дар бишер 20 минут. 20 минут биши. Мақсад яке ягон сартон ягон чекиши ҳамиҷа ёрдам кунем. ман ин проклиника буромадам 20 минута пишти дар шидам худоро шукр ки ҳама тинҷ гузашт ана вай кардам справкам додан справкаи обични гуфт ки ягон ҷоракӣ ҳастӣ ва мақсад ягон давлат гуфтум не гуфт ватанат намери гуфтум ки не чӣ ба гуфт ки агар ҷое ки раҳакӣ шавӣ справкаи ва сертификати ҳами ваксинара мақсад ҳозир битием та гуфтум не ҳозир раҳакӣ нест ман ягон ҷо ва обични сертификат вай додан справка додан гуфтан яке ягон ҷо раҳакӣ шиди ай ми Россия берун бумаданӣ чес сугу бидрогу сертификата метавонӣ ки ҳинҷо бигирӣ ҳамаш соз шурӯъ гузашт агар таст накунем намедонам баъзеҳо температура мекунам ман дар якумш наки ҳеҷ кор накардам шавҳарам якумша кард дуюмша кард худоро шукр ҳеҷ кор накард баъзеҳо баъди якум ё ки баъди дуюм кардан шикоят мекунанд ки температура мекунем ҳозир магазин медроем баъд мерам хона майда кӯдако дар хонаанд қати дадашон ина банкҳои ман тiyyor шидаанд 7 селитра кардам инаи мевои сирхака компот кардам тиршаки буд кӯдако камтар хӯрданд бисёр истодагӣ буд гуфтам хай чем пусидан партодан бе компот кунам 2 литра кардам 1 литра 3 литра обши 4 компот 7 салюни кардам ҳами банкҳои ҳамаш инамиш камтар инами мубайнанги сафед чидаи овуш камакак намедонам ай чӣ сабаб боша агар ягон касат бидонен дар комментарий бинависен ягон залал надошта боша ҳуиш кунам чӣ корш кунам барое ки ман якум бор шид маҳкам кардесам худам тоқа ай ҳамон ҳисоб намедонам захираи зимистон ҳар сол ман маҳкам намекардам фақат зирабой мекардам камтар салати шакаро мекардам помидор тамом ана имсол салюни кардам хел худам да маҳқул шид фикрои худтон дар бораи оби салюни камтар сифедшидаga дар ҳами нависен ку ягон маслиҳатиен ку чӣ корш кунам